салом дӯстон, бозии мунтахабои Тоҷикистон ва Тринидаду Тобаго нишон дод, ки мунтахаби кишварамон ба финали мусобиқаи байналмилалии ҷоми шоҳи Таиланд пурра омодааст. Худи бозӣ аз он тоифаи рақобатҳое буд, ки дар пай трофей дошт. Тими миллии мо аввалин маротиба дар ин мусобиқа ширкат варзид. ҳарчанд дар сатҳи ҷаҳонӣ ҷоизаи мазкур он қадар маънои бузург ҳам надошта бошад, барои мо он аҳамияти калон дорад. Гап на танҳо сари ҳамон ҷоиза меравад. мавзӯи матраҳ рушд кардани тими миллии мо ҳамчун як даста мебошад. барои ба қулъаҳои баланд расидан сараввал муҳим он аст, ки ҳама аз як гиребон сар барорем. айни ҳол дар дастаи тими миллиямон ҳамин менталитет дида мешавад. аз нуқтаи назари бозӣ метавон ба чанд ҷиҳат диққат дода камбудӣ ҷуст. барои мисол, чанд бозингарон дар як канор ба ҳамдигар халал ворид мекунанд ва ин дар бозии дирӯза дида мешуд. дар ҳамин шабу рӯз зарфияти иқтидори асосиамон менталитет аст. ё ба гапи худамон гӯем номусакӣ бозӣ мекунем. новобаста ба чандин мушкилоти ҷойдошта умед ба бачаҳои тими миллиамон аст. ҷоизаи ин мусобиқа аҳамияти бузург надорад. муҳим аз ҳама омодагии хуб ба мусобиқотҳои бузурги фароққоравӣ аз ҷумла чемпионати Осиё мебошад. дар қисми аввал худатон дидед, ки малайзиҳо бештар регби бозӣ мекарданд. дағалбозиашон ба чизе наовард. чандин кӯшишҳои бачаҳои мо барои убур кардани хатти немҳимоя ва дифоъ хуб буданд, аммо мо шоҳиди гол нашудем. дар пеналтиҳо пеналти каммезадагиҳо қариб корро ҷазир мекарданд. хуб, ки мо Рустам Ятимовро дорем. ду пеналтии баргардонидааш ҷонамонро халос карданд. дар силсила зарбаҳои 11 метра бо ҳисоби 3-0 дастболо шудан маънои кори хуби дарвозабон мебошад. Рустами дарвозабон сейв карду Рустами ҳамлагар пеналтии ҳалкунандаро ба ҳадаф расонид. пирӯзии тими миллии Тоҷикистон барои мардуми шарифи тоҷик муборак бошад. даври шашуми Лигаи миллатҳои Аврупо идома дорад. шоми имрӯз мунтахаби Олмон ба меҳмонии англисҳо рафта нияти бо ғалаба баргаштанро дорад. Англия ду бозии охири дучори бох шуда истодааст. Италия бошад бо рӯҳияи хуб озими Венгрия мешавад ва бо ғалаба ба садри гурӯҳи се баромадан мехоҳад. рақобатҳои Англия, Олмон ва Венгрия Италия яке аз дидорҳои асосии имшаба ба ҳисоб мераванд. дӯстони мо аз Якекс бо пешниҳоди коэффициентҳои баланд ба ин бозиҳо шӯру шавқашро зиёд кардан мехоҳанд. дар Якекс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале аз ин ҳам муҳимтар бонус то $100 бо промокоди AMG0777. силкаи зарурӣ дар комментария. ва ҳама муваффақият. собиқ дифоъгари Манчестер Юнайтед Патрик Эвра дар бораи имкониятҳои Манчестер Сити бо Эрлинг Холланд ва ниҳоят пирӯзии шаҳриҳо дар Лигаи Чемпионҳо ибрози андеша кард. бинед, ки мавсими гузашта дар Премер Лигаи Англия ҳам Хосеп Гвардиола Ситиро қаҳрамон карда буд, вале дар Лигаи Чемпионҳо маҳз нарасидани ҳамлагар садди роҳи даста шуд. Патрик Эвра ҳам дар бораи ҳамин сухан кард. Эрлинг Холланд мисли дева аст. ӯ имкониятҳои физикиашро хело бо маҳорати баланд истифода мебарад. ӯ воқеан ҳам хеле тезҳаракат аст ва дар назди дарвозабони рақиб метавонад дар ҳар лаҳза хатарнок бошад. дар Манчестер Сити бо доштани чунин имконият ва чунин ҳамлагар дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб нашавад, дигар бояд ягон баҳонае набошад. ҳақ ба ҷониби Эвра аст. ҳарчанд ӯ ҳамеша манфиатҳои Манчестер Юнайтедро дар мадди аввал мегузарад, аммо инҷо воқеъбинона ва беғараз ҳарф мезанад. соли гузашта махсусан дар бозӣ бо Реал Мадрид мушкилии Сити ҳамин буд, ки як нафар имкониятҳои зиёдро истифода бурда наметавонист. умуман чунин нафар вуҷуд надошт. ҳамакнун Холланд ин вазифаро пурра бар дӯши худ гирифтааст ва аз уҳдаи он бо сарбаландӣ баромада истодааст. Арсенал барои равзанаи хариду фурӯши зимистона аллакай ҳадафро барои шикори худ ёфтааст, аммо маълум нест, ки тир ба нишон мерасад ё не. гап сари ниҳиматгари хорватия бо номи Ловрен Майер меравад. ин ном айни ҳол ба шумо шинос нест. ӯ дар чемпионати Фаронса бозӣ мекунад. агар дар ПСЖ бозӣ мекард, хай каму беш мешинохтемаш, вале ин футболбоз дар худи дастаи Рен ҳунарнамоӣ дорад. мухлиси Ренро дар Тоҷикистон бо микроскоп ҳам ёфтан мушкил аст. намояндаҳои махсуси Арсенал ё скаутҳои ин тим дар бозиҳои байналмилалӣ ба тамошои ин бозингар рафтанд. гуфта мешавад, ки ӯ ба пуррагӣ онҳоро қонеъ кардааст ва интизориҳо бароварда шудаанд. ин ниҳиматгар 24 сол дошта дар соли 2021 аз дастаи Динамо Загреб ба тими Рени Фаронса гузаштааст. гуфта мешавад, ки барои ҷалби Ловрен Майер шахсан Микел Артета ҳавасманд аст. мутахассиси испанӣ аз бозиҳои Ловро худаш дидан карда, баъдан ба танаффуси байналмилалӣ скаутони Арсеналро ба суроғи ӯ равон намуд. Ловро аз соли 2017 дар ҳайати мунтахаби Хорватия бозӣ мекунад. шартномаи ӯ бо дастаи Рен то соли 2026 амал хоҳад кард. аз ин рӯ фаронсавиҳо барои фурӯхтанаш нархи муайян мондаанд. арзиши Майер 50 миллион евро мебошад.
барселона захмои қаблиро ҳам акнун табобат карда истодааст. мақсад аз ин гуфтаҳо дар он мебошад ки дар Каталония алалхусус роҳбарияти барселона ва президенти он Жоан Лапорта айни ҳол вазифаи махсус доранд. ин хуб кардани муносибатҳо бо Лео Месси мебошад, муносибатҳое ки тобистони соли 2021 вайрон шуда буданд. он ҷо мушкилии асосӣ дар печидагиҳо ва проблемаҳои бузурги молиявии Барса буд. он омилҳое ки Месси ва Барселонаро аз ҳам ҷудо карданд. дар Каталония нақша доранд ки Мессиро баргардонанд. бозгашти ӯ маънои онро надорад ки Лео ба ҳайси футболбоз ба сафи Барселона бармегардад. ӯ метавонад ҳамчун сафири даста дар кулли олам саёҳат кунад. барселона барои эҳтироми карьераи бузурги Лео омодааст ки ӯро ба вазифаҳои роҳбарикунандаи даста таъин намояд. гузашта аз ин дарҳои Барса барои Месси футболбоз ҳам кушода мебошад. шартномаи ӯ тобистони соли 2023 бо ПСЖ тамом мешавад. ин имкониятро Барселона метавонад истифода кунад. ин ҷо гапи асосӣ хоҳиши худи Месси аст. пеш аз ҳама ӯ бояд пай барад ки агар ҳамчун футболбоз ба Каталония баргардад, оё Барса маоши калони ӯро дода метавонад ё кадом нақшро дар низоми бозии Хави хоҳад дошт. ва дигар суолҳои тактикӣ. Хави мегуфт ки барои бозгашти Месси ҳамеша омода аст, вале ӯ ҳам бояд донад ки омадани Месси бисёр чизҳоро дар дастаи ӯ тағйир додан метавонад. Карло Анчелоти солҳои охир худро мураббие нишон медиҳад ки дар бозори трансферӣ он қадар фаъол нест. шахсан худи ӯ бо он чизе ки дар даста ҳаст кор карданро меписандад ва ба кам бозингарон таваҷҷӯҳ дорад. аммо вақтҳои охир ин сармураббӣ хоҳиш дорад ки Милан Шкринянро ба сафи мадридиҳо ҷалб кунад. Шкриняр дифоъгари марказӣ буда айни ҳол дар дастаи Интер бозӣ мекунад. қарордоди ӯ бо тими Милани тобистони оянда ба анҷом мерасад. вақтҳои охир Реал дифоъгарони сатҳи хубро бепул гирифтан омӯхтааст. Алаба Рюдигер гапамро тасдиқ мекунад. аммо масъалаи Милан каме пешида аст. гап сари он ки худи дастаи Милан ҳам нақша дорад ки қарордоди Шкринянро тамдид намояд. Миланиҳо умед доранд ки Шкринyan аз он рӯй намегардонад. ӯ соли 2017 аз Сампдория ба Интер гузашта дар 224 бозӣ ба задани 11 гол мушарраф гаштааст. имсол дар 7 бозӣ иштирок варзида ягон голро ба номи худ сабт накардааст. Реал метавонад дар авзанаи зимистона барои харидани Шкринyan талош варзад. агар ӯ бо Интер шартномаашро тамдид накунад, пас миланиҳо барои бепул аз даст додани ӯ чораҳои дигар меандешанд. ин буданд он ҳама хабарҳои наве ки мо пешкашатон кардем. то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.